Ассалому алейкум ба ҳама нафарҳое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мегирем. Боше ҳама вақт Сарбаланди Хонаобод аэропорти Дамадедвада қарор дорем. Рости чанд бародар дар комментария нависта буд ки ҳамин аэропорти Дамадедвара дар омаданша ки ҷо дар регистратсия бигзарем. Мақсад камтар дар ҳамин видеомон хостем ки оддӣ када фаҳмонем. Одамое ки медонен, мисол одамҳое ки намедонанд оҳорам бар назар бигирем, ягон гапи қабеҳ нависе. Барои билет номерон дар комментария ҳаста, телефон мекунем, иншаллоҳ ҳаракат мекунем ҷавоб гардонем ва мерем камтар оддӣ карда мефаҳмонем. Хоб бародаро, вақте ки омадем аэропорти Дамадедва, якта даромадгоҳ диюм парковка прямо аэропорт медуроем ки барои бедокументҳо ӯ хубтарай. Баъд ай о тараф якум даромадгоҳ, ай и тараф ай сеюм парковка чорум даромадгоҳ барои одамои бедокумент хубтарай. Барое ки бисёри вақтҳо ҳамин диюму сеюм қати одамое ки документотон мезебай надорем ки бисёри вақтҳо ҳамин диюму сеюм даместан ва медуроем. Хоб ай сеюм даромадгоҳ даромадем бародаро. Ба ҳар ҳол мебинем ки яктаам боша ҳастай. Ай якум даромадгоҳ дуроем барои шумо хубтарае ки уҷа одаморо встречатки мекунанд. В общем нестай уҷа беташвиштарае бигем. Ва вақте ки даромаден байни аэропорт мерен, як дақиқа стопш мекунам ва дар мобайни аэропорти Дамадедва қарор дорем. Мебинем ки онлайн табло қарор дора ва кадометон ки ягон савол, ягон барои мигратсион катон хато шидагие, барои рейстона намиёвена апазда шидагие, стойка информация метонем ки пирсен. Ва вақте ки омаден, мисол рейстона миёвен душанбе Кулоб ки ҷое ки боша, мисол мегирем душанбе соати 11:20 парвоз шай, ҳама вақт 3 саат пешакӣ регистратсия сар мешава. 8:50 регистратсия сар мешава. Агар ки регистратсия сар шид, регистратсия открита менависа, метонем ки бигзарем. Мумкин аст ки баъзе ҳолатҳо барвақттар сар шава, баъзе ҳолатҳо дертар. Баъдан инҷа мебурора стойка регистратсия. Мисол Благовещенска бигирем, уже сар шидагай ай рақами 109 то 118 метонем ки регистратсия бигзарем. Мисол душанбе мебурора ай 34 то 38 мерен, ай 34 то 38 регистратсия мегзарем ки бинем ки ҳамаи ҷо рақам дора. Ай 1 то 118, в общем 126 рақаморо нигоҳ мекунед. Мисол примерно мегирем Кулоб боша ай 79 то 82 дидестем ба фикрам миёен мегзарен ай 79 то 82 регистратсиятуна. Иҷада фақат багаж меспорен. Одамое ки кӯдак мебаранд давернестам да ҳами стойка регистратсия мепирсанд. Фақат багажтона меспорен, посадочнитона метияна бо меброен диметаж. Вақте ки посадочния гирифтен, багажа спорден, ручное кило мекаша да дастон метия. Агар ки зиёд боша, ҳамуҷа да пулша меспорен ёки дар касса. Хоб меброен диметаж, меброен рост прямо мерен медроен. Уҷа фақат барои одамое ки билет доштана, регистратсияшона гузаштана, посадочнишон да дастчай иҷозат метиҳанд ки далчи бигзарана, таможня гузарана. Одамое ки хайр хишкинӣ омадагиян ҳамиҷада абрада хона мераванд. Ва бисёриҳо мегӯянд ки кассаи 88, яъне ки кассаи Сомон Айр даки ҷое, масҷиди аэропорт Дамадедва даки ҷое ва кассаи Урал компания официални худош даки ҷое. Ай диюм даромадгоҳ медроен дасти рост кассаи 88 Сомон Айр навиштагия мебинем. Метонем ки вақте ки омаден ай ҳамҷа билетотона бигирен, чем ай дигар кассаода самолети билети Сомон Айр, билети самолети Сомон Айр айҷа арзонтарай. Ва мачид ҳамихе нигоҳ куне рӯпаруи кассаи 88 бигем, хато намекунем. Мачида ки рост мерен медроен, иншаллоҳ намозотона мехоне ва беташвиш парвоз мекуне.
касе Урал компания мебинед. Мисол ҳолатое ки ай программа хардагин ва зурат мекунен, ҳолатое ки апаздад мекунен, ягон савол мисол барои билети Урал компания мешавад, метавонед ки даҳанҷа муроҷиат кунед. боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд хонавобод боше. мебинед ки ирӯз шамаи дигар рӯзҳода проверкаам нестай.